Наврасон ба сӯи бузургсолӣ мераванд ва бояд тадриҷан малакаҳои асосии зиндагиро омӯзанд: пухтупаз, тозакорӣ, идораи корҳои хона. Ҳамаи инҳо танҳо вазифаи модар ё падар набуда, худи ҷавон низ бояд битавонад, ҳадди ақал дар сатҳи ибтидоӣ. Дар Ғарб вақте фарзанд ба синни наврасӣ мерасад, одатан ба ӯ супоришҳои муайяни хонагӣ медиҳанд ва ё ҳатто талқин мекунанд, ки худаш ғамхориҳои шахсии худро ба ҷо орад, масалан, либосашро худаш шӯяд, хӯроки худро гарм кунад ва ғайра. Дар давлатҳои мисли мо борҳо мебинем, ки модарон ҳатто то синни баланд ҳамаи корҳоро ба ҷои фарзандонашон мекунанд. Махсусан писаронро эҳтиёт мекунанд, ки корҳои майда накунанд. Ин бошад, метавонад истиқлоли онҳоро ба таъхир андозад. Барои омӯзонидани малакаҳои хонаводагӣ аз корҳои сода сар кардан лозим аст. Масалан, духтар ё писари 12-14 сола аллакай метавонад хӯроки оддие пухта тавонад, мисли тухмбирён ё чой дам кардан, макарон ҷӯшондан ва ғайра. Агар то ин синну сол ин корро наомӯхта бошад, дер нест, оҳиста ёд диҳед. Нахуст якҷоя онро иҷро кунед. Вақтҳои истироҳат бо кӯмак кардани ӯ хӯрок пазед. Равғанро нишон диҳед, ки чӣ гуна дар тоба рехта шавад, чӣ қадар намак лозим аст ва дигар. Сипас баъд аз чанд машқ бигзор худаш кӯшиш кунад. Ҳатман таъриф кунед ё камбудиро хеле нарм гӯед. Ҳамин тавр бо дигар корҳо: ҷомашӯӣ, истифодаи мошини ҷомашӯӣ ё шустан бо даст, дарзмолкунӣ, тоза кардани хона, харид аз мағоза бо рӯйхат. Баъзе волидон ҷадвали вазифаҳо месозанд, то ҳар узви оила корҳои худро донад. Ин кор фоидаи дучанд дорад: ҳам кӯдак малака меомӯзад, ҳам масъулият дар ӯ парвариш меёбад. Омӯзгорони фанни технология, кори дастӣ дар мактаб низ метавонанд ин малакаҳоро дастгирӣ кунанд. Масалан, дарсҳои пухтупаз ё дӯзандагӣ, агар ҳастанд, ҷиддӣ гирифта шаванд. Дар ниҳоят, навраси имрӯза фардо донишҷӯ ё инсони мустақил мешавад. Агар ӯ аз пеш одат карда бошад, ки худро нигоҳубин кунад ва корҳои хонагӣ карда тавонад, дар ҳаёти мустақил мушкили камтар хоҳад дошт. Дӯстони азиз, оё шумо ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? Назари хешро ба мо ирсол намоед. Сарпарасти барномаи мо ширкати «Линдавид» мебошад. «Линдавид» барои тамоми оила.